Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб хонаи навбатимон дӯстон дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Калинин, кӯчаи Крилова. Хоб кадоме дар канали мо обуна шудагӣ нестанд дӯстон, ҳатман обуна шавен, то ин ки ҳар рӯз навори нави моро тамошо кунед. ҳатман лайк кунед дар наворои мо, подписатсия кунед. морам барои шумо ҳар рӯз хонаи нав мепартем дӯстон. хоб хонае ки мебинем дӯстон, гуфтем дар маҳаллаи Калинин ҷойгир аст. Хона се ошиёна. хоб ба даруни хона медароем. хоб ин дарвозаш, болош полни пластик. хоб ногуфта намонем дӯстон, ай хона берун ин хеле 2.5 сотиқ ҳавлӣ дора. мақсади ҷадиди он хона ҳама чизош дар дри имондагиай, гирбаги нахе забор кардагиай. ирам дар нархи ҳами хонае ки ҳозир мо мегем ҷойгир аст, дохил мешавад. 2.5 сотиқ дар берун гуфтем, 2.5 сотиқ дар даруни ҳавлӣ мешавад, ҷойгир аст. ҳозир ҳамҷа 2.5 сотиқ, обши 5 сотиқ. хоб дӯстон, обши 2.5 дар хона плюс подвал дора. ба пеши дом мезгарем. хеле чалёи калон дора. хоб дӯстон, пеши хона ина подвал ҳастай, 2 ошона плюс мансард. агар подвалу мансард қат ҳисоб кунем 4 ошона меша, агар бе подвал 3 ошона меша қати мансард. мансарда ҳеҷ кокадагӣ нестай, мақсад полни инам тиризаша задагай, гир ба гир мақсад ҷо ҳастай, мисол квадратша мегем. хона кадагӣ нестай, пака мисол метонем ки стена бизанем, хона кунем. хоб ина иқа гаровча дора. хоб якум дӯстон ба подвал медароем. подвал гирбагин лестница, шкатур, ҳама шадагиай. подвал камтар торикай, бо торикай симкана мекунем. подвал где-то 5 ба 5 торикай. хоб нашуд чизи чораш дӯстон, бо соҳиби хона гапзанон мекунем. мумкин ки яхе чизоша муна, мумкин яхе чизоша намуна. ҷа ҳастай кондитсионер, стиральная машина, термикс, хеле чизора, шкаф, кресла, диван. мумкин яхе чизоша муна, мумкин яхе чизоша кадом меша ки мисол агар намуна договор меша када, мақсад мемонадш. ба диметаш озир мо медорем ба якум ошона. якум ошона як дар хона аст. болош сафед кадагӣ, люстра. топли пол надора хона. топли пол надора. хона ба топли пол надора, фақат ба свет гарм мекунад. якум хонаш, зали калон. ин хонае ки дидесен 5.5 ба 4.5, якта тиризаи тарафи ҳавлӣ дора, аббои задагӣ, пол ламинат, боло сафед, люстра, кресла, диванои чизош гуфтем ки ҳамаш мақсад договорное, мумкин монадеш ё ки не. хоб ростаки да дӯстон, ванна, туалет, ҷои ҳоҷатхона, ёхтем блокваси гирбаги кафел, стиральная машина. якум ошона да ванна, туалет, кухня, хона мешавад. ина ба кухняш медорем дӯстон. кухняш сафед кадаги арка инахе. кухня полни кафел задагиай барои кухни гарнитур, фигура кадагиай, холодильник, ҳама чиз аст. ишам хела калонай.
хоб дӯстон мебарем ба дуюм ошёна. Чӯи қатӣ кардаги лестницаш. Дуюм ошёна хеле калиноча мешавад. И тризаи пеши ҳавлӣ. Пластик полни. Ай тарафи дасти ростмон як хона мешавад. Як хонае ки 3.5 ба 3. خب دوستان می‌داریم با طرف دست چپمون با طرف دست چپ در اومدیم یک کلیدوری کلان میشود. کلیدوری 6 با 2 سفید کدگی پولنی لامینات در دویم ошона گفتیم که 4 در خونه یک خونه که از در اومدیم دیدیم. این 3 خونهش در اینجا 1 این 2 این 3 خونه رستکیش می‌داریم دوستان. خونه رستکیش 6.5 با 4.5 кондиционер дура, кондиционерош места, ламинат, болои нахи плафон садаги мақсад свет ҳамаш ҳаст. О проблема нест. Канализация дораву канализацияда туғри кардаги нестам. Инҷа душевой дора дуюм ошёнада. Пластик задаги диваги кафел та кафел. ин тарафи дасти чапгимон хонаи зали калон мешавад. хонаи зали ки мебинем 7.20 ба 5. хонаи калон. не трезай ки ай берун мешавад. ай пеши даин дарвоза. не агароти ки дидесен и ҳами 2.5 сотиқа мисоли ҳама ба ҳами нарх ба ҳами 2.5 сотиқи ҳавли хидмоқатӣ обши 5 сотиқ меша. агар 2.5 берина ба 2.5 дарини ҳами ҳавли ҳисоб кунем. хоб дӯстон нигоҳ кунед. ҳозир инҷа як дарай ҳозир мо як хона дига сёмка мекунем. баъд меем сёмка мекунем ин хонаро. ин як хонаи дига чорумги хонаш дӯстон 4.30 ба 3.30. боло сафед кардаги гир ба гир абой. поинам хеле пол ламинат. тризаи тарафи ҳавли. хоб дӯстон мебароем ба сеюм ошона. сеюм ошона гуфтем ки хонаи чӯкадагӣ нестай. хоб ина мебароем ба сеюм ошона. сеюм ошона гуфтем ки ҳеҷ кӯкадагӣ нестай. пака сеюм мансартай дӯстон 250 квадратни метрай. мақсад ина ҳама тайёр кардагӣ мисоли хона кардагӣ нестай. квадратни метр сеюм ошона. хоб дӯстон кадоме хона маъқул шуд. ба номерои ҳисоби хонаро мемонем зан занен. ин хонае ки зали дидем через зал медурой. мисол калидор қатӣ нестай. через зал медурой ба сеюм ошона. номерои ҳисоби хонаро мақсад мемонем. нарх намош ҳозир гап мезанем дар охири видео. то охири видеоро тамошо кунед. ҳама маълумотои хонаро гуфта мемонем.
хоб дӯстон, як бор дига гуфта мемонем ки хона дар маҳаллаи Калин индохил аст, ноҳияи Сино, ориентир агар бигем пеши масҷиди нав мешавад. Хона ду ошона плюс мансард қати 3 ошона ҳисоб мешавад. Подвал дора, подвалаш торик буд нишона додем. Яқа замин дора. Бо 2.5 сотиқ ҳамин даруни хона 2.5 сотиқ дига мисол дар берун ҳастай, ваям дар мисум дохил мешавад. Чизи чораш мақсад метавонед ба номрои соҳиби хона занг занед, договорнояй мақсад мумкин арзон ба чизи чораш хонара фурӯшанд. хоб дӯстон, ҷа дар дора, ҷа соҳиби хеш тавор шуна, мисол ҷа метавонед ки дара махам кунед. Нархи хона дӯстон $150,000 мо ба курси урусӣ ба тоҷикӣ менависем. ҳатман да таи экран бубинед. номрои хона 907 80 78 07. ҳамин номеро 907 807 807 мисол занг занед ҳамин номеро. соҳиби хона қатӣ бо арзон меша муомила дора. хоб дӯстон, полни бо мебинем. Якбор берун симка када мерем. раҳмати калом мегӯем ки ба одамое ки дар канали мо подписатсия кардагианд дастгирӣ мекунанд, канали мо лайк мемонанд. кадоми подписатсия кардаги нест дар канали мо, ҳатман лайк монед. ҳар рӯз видеои наврои нав мепартоем дар канали мо. душанбе сити ҳатман тамошо кунед. хоб дӯстон, раҳмати калом барои диққататон.